ассалому алайкум биёндагони гиромӣ, мухлисони варзиш, гурӯҳи эҷоди телевизиони варзиш ва ҳамчунин канале ки ҳоло шумо тамошо мекунед ба шаҳри Ҷиддаи Арабистони Саудӣ расиданд ва ҳоло мо дар ин шаҳри бузурге ки аз нигоҳи аҳолӣ дар ҷои дуюм дар худи Арабистони Саудӣ меистад ва ҳамчунин аз рӯи масоҳат. ин шаҳри Ҷидда дар соҳили баҳри Сурх ҷойгир шудааст ва маҳз омадани мо аз он сабаб аст ки дар ин ҷо бозиҳои лиги бартари чемпионҳои Осиё аз чорякфинал то ба финал гузаронида мешаванд ва маҳз дар ду варзишгоҳи бузурги он дастаҳои беҳтарин 8 дастаи беҳтарин аллакай ҳозир шуданд ва мусобиқаҳо шурӯъ мегарданд. мо аз ин мусобиқаҳо ба шумо ҳарф мезанем. ҳамчунин тавассути ҳам канали мо шумо дар бораи баъзе таърихи ин чун Ҷидда мегӯем, ин чи аст, яъне дар ин бора ҳам хоҳед шунид. Ҷидда аслан дар забони арабӣ калимаи ҷад ин бобо аст. Ҷидда бо илова шудани теи марбута яъне занона мешавад ва ин маънои онро дорад ки инҷо Ҷидда маънои бибиро мегирад, яъне аслан ҳамон момоҳаво ева аз ҳамин шаҳр аст ва маҳз мақбараи он кас дар ҳамин шаҳр ҷойгир шудааст. дар ин бора мо шояд ба шумо ҳарф занем. ҳоло бошад мо интизор мешавем ки дастаҳои беҳтарин имрӯз бо бозӣ байни дастаҳои Алҳилол ва Гуанҷоу бозиҳо шурӯъ мешаванд, чӣ натиҷа медиҳанд. беҳтарин футболбозони ҷаҳон ҳарчанд солҳояшон рафтааст бошанд ҳам дар қатори ин дастаҳо, дар ҳайати ин дастаҳо ҳастанд ва аз онҳо ҳам шумо маълумоти бештар хоҳед гирифт. то тавонистем аз навигариҳои ин бозиҳои футбол ба шумо мегӯем ва аз он ҷойҳое ки мо дидему шумо аз он баҳра мебаред. бо мо бошед.